Patraşka da işon kırıyor. Hayvan bileyim. Хто нам муаррифӣ мекардин? Нишондагони ноҳия Фархор, кӯчаи Умари Хаём. Мо бинобар набудани оби нӯшокӣ танқисӣ зиёд дорем. Аз фалон кӯчаҳо хеста ҳамҷа саргардон шуда ба оби нӯшокӣ бани лави ҷуд, канали Забр меоем. Аз набудани оби нӯшокӣ. хоб озир чӣ хеле ки мебинем мо баклажкаи 20 литра дорем. Шумо инҳоро ба чӣ мебаред? Ба велосипед ба арода. хоб аз куҷо овд омадем? Аз кӯчаи Горки. хоб аз кӯчаи Горки яъне хеста овд омадем, хона дар ов набуд? Ада протокол намекунам бачам. Канал омадем 1 километр 2 километр. яъне 1 километр 2 километр раҳ аз сабаби ов набудан шумо канал овд омадем. хоб и мушкилиро ягон бор водоканалда ягон ҷо муроҷиат накардем? Гуфтагием ҳеҷ кайчи намекунам. Тозаам намекунам арақа.